Худи телевизиони Симо, дар худи беморхонаи марказӣ, кохи фарҳанг ва дигар корхонаву муассисаҳо вохӯриҳо ба роҳ монда шуда буданд. Инчунин ҳамарӯза доир ба фаҳмондадиҳии корҳои маърифати ҳуқуқӣ дар идораи нотариалии давлатии шаҳри Панҷакент фаъолона ба роҳ монда шудааст. Ташаккур. Ба ҳамагон маълум аст, ки санаи 9 марти соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни мулоқот бо намояндагони аҳли ҷомеа, фаъолон ва ходимони дин таваҷҷӯҳи онҳоро бештар ба зиёдаравӣ, намоишкорӣ, риёкорӣ ҷалб намуда, ҳамзамон пешниҳод карданд, ки бояд ду қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонун дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак махсус таъкид карданд. Ва ба ҳамагон маълум аст, ки ба ин қонунҳо тағйиру иловаҳо ворид шуд ва ҳамзамон номи яке аз ин қонунҳо ҳам дигар карда шуд. Лутфан мегуфтед, ки дар ин самт аз тарафи нотариати давлатии шаҳри Панҷакент кадом корҳои мушаххас амалӣ шуданд? Аз тарафи идораи нотариати давлатии шаҳри Панҷакент доир ба фаҳмондадиҳии мақому аҳамияти қонунҳое, ки санаи 20 июни соли 2004, яъне се қонуни миллӣ: Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти волидон дар таълиму тарбияи кӯдак ва тарбияи ватандӯстии шаҳрвандонро қабул намудем, ки ба ин васила халқи азизамон корҳои фаҳмондадиро дар доираи харҷу хароҷотҳои зиёдатӣ, дар доираи тарбияи кӯдак ва дар бораи масъулияти волидон дар тарбияи кӯдак ва муассисаҳои таълимӣ бисёр тағйироту иловаҳо ворид карда шуданд. Ҳамчунин дар тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон низ хеле тадбирҳо андешида шуданд. Аз нигоҳи шумо, ҳамчун як шаҳрванди оддӣ, пас аз ворид намудани тағйиру иловаҳо ба ҳамин қонунҳо, аз ҷумла қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳру деҳоти Панҷакент баъзе пешравиҳо ба мушоҳида мерасад? Албатта, пас аз ба интишор расидани қонуни мазкур вобаста ба танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле беҳбудиҳои назаррас ба амал бароварда шуданд. Аз тарафи мо, аз тарафи фаъолони ҷомеа ба халқи азизамон фаҳмонда дода шудааст, ки дар қонуни мазкур хеле дигаргуниҳо ворид карда шуданд. Аз он ҷумла аз номи қонун мафҳуми маросимҳо ба маросим, ки худ шакли ҷамъ аст, иваз карда шуда, мафҳуми анъана хориҷ карда шудааст. Дар қонуни мазкур моддаҳои нав доир ба салоҳияти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатҳои мақомоти ваколатдори давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳукумати давлатӣ ва мақоми идоракунии шаҳрак ва деҳот илова гардидааст. Дар навбати худ ваколатҳои мақоми ваколатдори давлатӣ ва комиссияҳои доимии маҳаллӣ дар моддаҳои алоҳида мушаххас карда шудааст, ки масъалаи ба ҳисоб гирифтани тӯйи домодии арӯсӣ ва маросими азодорӣ дар асоси муроҷиатҳои электронии шахсони воқеӣ пешбинӣ карда шудааст. Инчунин дар моддаи 12 қонун оид ба тӯйи домодии арӯсӣ гузарондани на зиёда аз ду маърака дар тӯйҳо пешбинӣ гардида, ташкили маъракаҳои дигаре ба тӯйи домодии арӯсӣ алоқаманд манъ карда шуданд ва ба ҷои додани зиёфат ё оши тӯй ба шаҳрвандон имкони сарф намудани маблағҳо барои корҳои хайриявию эҳсонкорӣ, ки аз ҷумла таъмири роҳ, кашидани хати об, сохтмон ва дигар таъмири иншооти иҷтимоӣ ва пулҳо пешниҳод карда шуданд. Дар ин ҷо бояд қайд намуд, ки тибқи таҷриба шаҳрвандон ҳангоми ба қайдгирии давлатии аҳди никоҳ чор автомашина истифода намоянд ҳам, ҳангоми гусели арӯсу домод муқаррароти мазкур дар баъзе ҳолатҳо вайрон мегардад. Аз ин рӯ дар қонуни нав истифодаи на бештар аз чор автомашинаи сабукрав ҳангоми гусели арӯсу домод пешбинӣ карда шудааст. Ҳамзамон чандин тағйиротҳои нави ҷавобгӯ ба талаботи замон ба қонун ворид шудааст, ки баҳри беҳбудӣ ва рушди иҷтимоии давлат равона шуда, аз рӯи меъёрҳои он амал кардан ҳангоми тамоми иду ҷашнҳо бар фоидаи хонавода ва ҳам давлат мебошад. Зеро маҳз ба татбиқи амали қонуни мазкури созанда метавон роҳи дурусти зиндагиро пеш бурд ва зиндагии ободу осуда бунёд намуд. Ҳамин тариқ қонуни мазкур бо мақсади татбиқи сиёсати давлатӣ дар соҳаи танзими ҷашну маросим ва баҳри беҳтар намудани гардидани шароити иҷтимоӣ вазъи оилавии шаҳрвандон қабул карда шудааст. Дар зимни он масъулият ба ӯҳдадории мақомотҳои ваколатдор ва шаҳрвандонро барои ташаккули мафкуравии созгори ҷамъиятӣ дар самти танзими ҷашну маросим тақвият бахшида, ҳисси ватандӯстӣ ва худшиносии миллиро дар шинохти асолати фарҳангӣ баланд мебардорад. Аз ин лиҳоз шаҳрвандони азизро мебояд барои риояи ин қонун саъю кӯшиш талош варзида барои пешгирии оилаи худ аз харҷу хироҷи бемаънии зараровар, ки ба буҷаи хоҷагии худ зарари моддии зиёд мерасонад, даст кашанд. Чунончи аз рӯи қонуни амалкунанда ҷавобгарии маъмурӣ ба вайрон гардидани талаботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму ҷашну маросим чунин оварда шудааст: риоя накардани талаботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим барои хабардор накардани комиссияҳои доимии маҳаллӣ оид ба танзими ҷашну маросим дар хусуси баргузории тӯйи домодии арӯсӣ ва маросими азодорӣ, инчунин пошидан ва часпондани пул дар ҷашну маъракаҳо ба андозаи 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 720 сомон ҷарима таъин карда шудааст. Барои гузарондани маъракаҳои манъшуда, вайрон намудани тартиби гузарондани маъракаи зодрӯз, хатнасур, маросими дигаре вобаста ба таваллуди кӯдак, дафну азодорӣ ва мавлудхонӣ ба шахсони воқеӣ ба андозаи 120, яъне 8640 сомонӣ ва ба шахсони мансабдор ба андозаи 350 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 25200 сомонӣ ҷарима таъин карда шудааст. Барои вайрон намудани талаботи қонунгузорӣ оид ба гузарондани тӯйи домодии арӯсӣ, аз ҷумла риоя накардани шумораи даъватшудагон, давомнокии баргузории ҷашну маросим ба шахсони воқеӣ ба андозаи 220, яъне 15840 сомонӣ ва ба шахсони мансабдор ба андозаи 550 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 39600 сомонӣ ҷарима таъин карда шудааст. Барои аз ҷониби шахсони воқеӣ ва ҳуқуқии ҳунармандон, тарабхона, қаҳвахона, ошхона ва тӯйхонаҳо вайрон намудани тартиби хизматрасонии ҷашну маросим, аз ҷумла оид ба шумораи даъватшудагон ва вақти баргузории тӯйи маъракаҳо ба шахсони воқеӣ ба андозаи 300, яъне 21600 сомонӣ ва ба шахсони ҳуқуқӣ ба андозаи 1500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 108000 сомонӣ ҷарима таъин карда шудааст. Барои риоя накардани тартиби гузарондани маъракаҳои гуселу пешвоз вобаста ба адои ҳаҷ ё умра берун аз доираи оила, ташкили маъракаҳои ҳоҷи зиёрат, ҳоҷи талбон, ҳоҷи ошӣ ва дигар маърака ба хотири ҳаҷ ё умра, инчунин тақсими тӯҳфаҳои идона, оро додани ҳавлӣ, кӯчаву маҳалла ва мошинҳо ба хотири ҳаҷ ё умра ба шахсони воқеӣ ба андозаи 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 21600 сомонӣ ва ба шахсони мансабдор ба андозаи 800 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 57600 сомонӣ ҷарима таъин карда шудааст. Барои дар давоми як соли баъди таъини ҷазои маъмурӣ такроран содир кардани кирдорҳои дар қисми 2, 3 ва 5, 4 ва 5 модда ҳамин модда пешбинӣ шуда ва истиснои кирдорҳо ва шахсони дар қисмҳои 7, 8 ҳамин модда зикр гардида ба шахсони воқеӣ ба андозаи 1000, яъне 72000 сомонӣ ва шахсони мансабдор ба андозаи 1200, яъне 86400 сомонӣ ва ба шахсони ҳуқуқӣ ба андозаи 2500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 180000 сомонӣ ҷарима таъин карда мешавад. Барои дағалона ё дар вазъияти фавқулода, пандемияи бемориҳои сироятӣ, ҳолатҳои фавқулодаи дорои хусусиятҳои табиӣ ва техногенӣ дошта, вайрон кардани талаботи қонунгузорӣ оид ба танзиму ҷашну маросим ба шахсони воқеӣ ба андозаи 1200, яъне 86400 сомонӣ ба шахсони мансабдор ба андозаи 1500, 108000 сомонӣ ва ба шахсони ҳуқуқӣ ба андозаи 3000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 216000 сомонӣ ҷарима таъин карда мешавад. Барои аз ҷониби соҳибкори инфиродӣ, муассис ё роҳбари ташкилоти тиҷоратӣ, сархатиб, имомхатиб ва дигар мақомотҳои худфаъолияти ҷамъиятӣ содир намудани кирдорҳои дар қисми 2, 3, 5 ҳамин модда пешбинӣ шуда, инчунин аз ҷониби шахсони мазкур барои дағалона ё дар вазъияти фавқулода, пандемияи бемориҳои сироятӣ, ҳолатҳои фавқулодаи дорои хусусиятҳои табиӣ техногенӣ дошта, вайрон кардани талаботи қонунгузорӣ оид ба танзими ҷашну маросим ба андозаи 1500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 180000 сомонӣ таъин карда мешавад. Аз шаҳрвандони муҳтарам эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки барои вайрон накардани ҳамин талаботҳои қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ақлу заковати худро ба роҳ монда ва харҷу хароҷотҳои зиёдатӣ ва супоридани ҷаримаҳои ҳангофт дода нашаванд. Ташаккур. Парвиз Амонзода, шумо инҷо андешаву мулоҳизот ва шарҳи қонунро пас аз ворид намудани тағйиру иловаҳо ва дар таҳрири нав аз тарафи Ҷӯрабой Ҷӯразода шунидем ҳамагон. Ба бинандаҳо мегӯед, ки пас аз ворид намудани тағйиру иловаҳо ба як қонун ва таҳрири нав ҷараёни баргузории ҷашну маросим дар шаҳру деҳоти Панҷакент таҳти назорат аст. Санаи 20 июни соли ҷорӣ қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав қабул гардид. Аз ҷониби мутахассисони соҳа корҳои фаҳмондиҳӣ гузаронда шуд байни аҳолӣ. Ҳамин қонунро мардум дуруст қабул намуданд. Қонуни мазкур тартиби гузарондани ҷашну маросимро муайян карда, ба ҳифзу арзишҳои асили фарҳанги миллӣ, пешгирии хурофоту таассуб, баланд бардоштани маънавиёт ва сатҳи иҷтимоию иқтисодии мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон равон гардидааст. Айни замон ҳукуматкунандаи шаҳри деҳоти Панҷакент маъракаҳое ки дар қонун манъ шудааст пурра риоя карда истоданд, моҳияти қонунро нағз дарк карданд. Маъракаҳое ки азодорӣ пеш дар дигар чанд рӯз давом мекард ба танзим дароварда шуд, аз он ҷумла дастархон кардан ё ин ки даромада хӯро хӯрдан ё шиштан манъ шуд. Ҳамзамон барои маъракаи 40 сол сари тахта се дигар маъракаҳое ки вобаста ба маъракаҳои азодорӣ буд ба пуррагӣ аз байн барошта ба танзим, яъне талаботи қонун риоя карда истодааст. Мардум чӣ хел қабул мекунад? Ҳамин корҳои тарғиботӣ рафта истодааст вобаста ба ҳамин тағйири иловаҳо ба қонунҳои зикршуда? Соли аввал ба нақша гирифта будем, гурӯҳи корӣ тибқи нақшаи тасдиқ гардида маҳалла ба маҳалла вохӯрӣ, деҳа ба деҳа вохӯрӣ гузарондем. Нимсолаи дуюм тибқи супориш нақшаи тасдиқ гардида мо бо намозгузорон масҷид ба масҷидҳои деҳа рафта ҳамин корро фаҳмусем, ки хушбахтона мардум ҳамин чизро нағз қабул карда истоданд. Дар ҳамин давра қонуншиканиам ошкор шуданд? Албатта, дар 8 моҳи соли равон теъдоди қонунвайронкунӣ ба 32 адад, ки инҷо ҳам гузарондани тӯи хатна ҳаст, ҳам маъракаҳои азодорӣ буд, ҳам ҳоҷи талбон, ҳоҷи зиёрат, ё ин ки вайрон намудани шумории тӯи домодии арӯсӣ ва дигар чизҳо, ки 32 парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз намуда ба суд ирсол кардем. Қонуншикан вайронкунандаҳо тибқи қонун ҷарима шуданд. Ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ чӣ хел ба роҳ монда шудааст дар ин самт? Албатта, ҳамкорӣ мо тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқи дуруст ба роҳ мондагӣ, ҳамкории зич дорем. Яъне мусоидат мекунанд? Албатта, ҳам барои ташвиқот бурдан оиди пешгирӣ намудани қонунвайронкуниҳо, фаҳмонидани моҳияти қонун ба пуррагӣ мо ҳамкорӣ дорем. Мақомоту гуфтем, албатта, кори фаҳмондӣ рафта истодааст. Хоб, соли 2024 таври дар оғози барнома зикр кардем, соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудааст. Аз нигоҳи шумо ҳамин маърака барои боз ҳам баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии мардум, шарҳу изоҳи қонунҳо мусоидат мекунад? Албатта, ҳозир вақт аз оне ки гурӯҳҳои корӣ таъсис додагӣ тибқи нақша маҳалла дар маҳалла гаштанд, деҳа ба деҳа кори фаҳмондӣ. Ин соли 2024 ки соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудагӣ ба мардум хеле чизро омӯзондан, ҳам фаҳмидан, бисёр қонуншикино пешгирӣ карда шуданд ҳисоби ҳамин вохӯрию кори фаҳмондӣ. Соли маърифати ҳуқуқӣ як такон буд, такон буд, ки мардум ҳамин барои мақсади моҳияти қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистонро фаҳманд ва дарк кунанд. Ташаккур. Чинишон Нуруллоев, шумо мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр. 1 сентябр пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз муассисаҳои таълимии навбунёди рақами 19 дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи дониш суханронии хеле пурмуҳтаво карда, самтҳои асосии таълиму тарбияи наврасону ҷавонон ва мақому манзалати омӯзгорро шарҳу изоҳ доданд. Лутфан мегуфтед, ки ҳамин қонуне ки ба он тағйиру иловаҳо ворид шуд дар бораи масъулияти волидон дар таълиму тарбияи кӯдак имрӯз дар кадом сатҳ амалӣ мешавад? Воқеан, қонуни мазкур, чӣ хеле ки шумо гуфтед, моро водор месозад, ки ба тақдиру ва ояндаи насли наврас бетараф набошем, зеро халқи покгавҳари тоҷик аз бомдоди таърих ба фарзанди худ, ба оянда ва таълиму тарбияи он диққати махсус зоҳир менамояд. Ва имрӯз хушбахтона зери сиёсати маорифпарварона ва орифонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маориф яке аз соҳаҳои калидии кишвар ба шумор меравад ва қонун дар бораи масъулияти падару модар барои таълиму тарбияи кӯдак ин як қонуне ҳаст, ки дигар кишварҳо, махсусан кишвари Ӯзбекистон ва кишвари Қирғизистон аз мо ҳамин қонунро омӯхтанд ва дар кишвари худ ҷорӣ карда истодаанд, ки бояд падару модар дар баробари оне ки масъулият дорад барои таълиму тарбияи фарзанди хеш, бояд рисолат ҳам дошта бошад, ки ояндаи кӯдакаш чӣ мешавад, ояндаи фарзандонаш чӣ мешавад. Ва месазад бигӯям, ки ҳар як падару модар ва хешовандони кӯдаконро зарур аст, ки кӯдакони худро дар рӯҳияи хештаншиносию худогоҳии миллӣ ва махсусан эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва сабақ омӯхтан аз мактаби давлатсозии пешвои муаззами миллатро омӯзанд. Ва имрӯз, ки ҷаҳон пуртазод аст, ҷаҳон ба як авзои сиёсии печида мубаддал шуда истодааст, ҳар як насли ҷавон, хурду бузурги кишварро зарур аст, ки имрӯз аз мактаби сиёсии пешвои муаззами миллат сабақ омӯзем ва барои фардои офтобии Тоҷикистон корҳои зиёдеро ба анҷом диҳем ва камари ҳиммат бибандем. Дар ҳамин қонун се зинаи таълиму тарбия муқаррар шудааст: падару модар, мактаб ва ҷомеа. Бале, дар қонуне, ки муқаррароти нав надошт, танҳо вазифа бар дӯши падару модар ва омӯзгор буд. Ва қонуни нав тақозо мекунад, ки дар баробари масъулият доштан дар таълиму тарбияи кӯдак ҳам падар ва ҳам модар ва ҳам муассиса ва ҳам худи ҷомеа вазифадор ҳастанд, ки кӯдаконро дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ тарбия намоянд. Ва ин такон метиҳад мардум бедор шаванд, маърифати ҳуқуқии худро баланд кунанд ва ин зина ба ояндаи кӯдакони худ нигоҳи нек дошта бошанд. Ширинҷон Нуруллоев, бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ аз тарафи мақомоти иҷроия, хоса шӯъбае, ки шумо роҳбарӣ мекунед, ин шӯъбаи тарғибот аст, ташвиқот аст, баланд бардоштани маънавиёту маърифати ҷомеа аст, кадом тадбирҳо амалӣ шуданд ва чӣ хел нақшаҳо дар пеш аст? То ҳамин рӯз аз тарафи гурӯҳи тарғиботии шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр 245 мулоқотҳо бо усули деҳа ба деҳа, кӯча ба кӯча, маҳал, аксияҳо ва дар сомонаҳои маънавиёти Панҷакент ва дигар сомонаҳои расмии мақомоти иҷроия нашуда. Ва ин басанда нест, зеро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон кардан ин нишонаи он аст, ки ҳар як шаҳрванд бояд ба қонунҳои амалкунандаи кишвар эҳтиром дошта бошад, хоса ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтироми хоса дошта бошад, бобҳои онро аз ёд кунад ва моддаҳои онро донад. Ва мо дар нимсолаи дуюм, ки 244 мулоқотҳо тибқи нақша муайян шудааст, аллакай зиёда аз 61 мулоқоти онро мо гузаронда ҳастем ва ба тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ байни мардум инъикос мекунем. Ва як чизи дигар аз шаҳрвандон хоҳиш мекунам, ки фақат бо дусе мулоқоти оддӣ ва дар сомонаҳо инъикос кардан маърифати ҳуқуқиро баланд карда намешавад. Ҳар як инсон бояд донишҳои васеъ дошта бошад, ба китоб рӯй биёрад, ба китобҳои ҳуқуқ, зеро ҳар кас ҳақ дорад, ки ҳуқуқҳои фитрӣ ва шахсии худро ҳимоя намояд. Вақтҳои охир мушоҳида мешавад, ки баъзе аз душманони давлату миллати тоҷик тавассути сомонаҳои гуногун нисбати кишвари мо туҳмату буҳтонҳои бисёреро баён мекунанд. Ва чанд рӯз аст, ки аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа нисбати ин гуфтаҳои туҳматангез, иғвоангези душманони давлату миллати тоҷик як вокунишҳои хеле хуб ба роҳ монда шуд. Аллакай чанд нафар намояндагони соҳаҳои гуногун нисбати ин гуфтаҳо андешаву мулоҳизоти хешро баён карданд ва бори дигар изҳор доштанд, ки хоинони Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ ба муроду мақсадҳои хеш намерасанд. Дар ин раванд чӣ андешаҳо доред? Бале, сароғози сухан як байти бузурге мефармояд: «Мазан бар миллати ман туҳмати беғайратӣ ҳаргиз, ки тоҷик мард буду мард ҳасту мард мемонад». Ин гуфтаҳои муҳаббатбори эшон моро ведор мекунад, ки посдори таъриху гузаштаи худ бошем, номус, имон ва пушту паноҳи ин ватан бошем. Имрӯз мутаассифона хоки ватани Тоҷикистон хоки бузургфарвар аст, ҳазорон чеҳраҳои мондагори таърихро ба арсаи ҷаҳон ворид сохт. Ва боз мутаассифона, ки дусе нохалаф, дусе бесавод, дусе кӯрсавод ва дусе оне, ки охи падар ҳастанд, ба ибораи дигар, аз дур истода ба оинаи миллати мо санги маломат мезананд. Ва ин чиз моро водор мекунад, ки муқобили онҳо, муқобили дасисаву найрангҳои навбатии онҳо, ки асоси воқеӣ надорад, вокуниш намоем. Ва имрӯз ман мушоҳида мекунам, ҳамчун ҷавон ва ҳамчун мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ, бисёри мардум аз ҳамин вокуниш худдорӣ мекунанд. Ман намефаҳмам, ин бемасъулиятии рисолати бетарафии ҳамон шаҳрванд, ки дар фазои орому осудаи кишвар зиндагӣ мекунад. Бубинед, агар рӯйхати ҳамон гурӯҳҳои ифротӣ дар Тоҷикистон зиёда аз 400 ё камтар аз 400 нафар бошад, мо аз зиёда аз 10 миллион нафар ҳастем. Мо як қувваи бузурги пешбаранда ҳастем. Имрӯз ҳар як ҷавони кишвар аз хурд то бузургро зарур аст, ки дар паҳлӯи сиёсати пешгирифтаи ҷаноби олӣ бошем ва махсусан ба он ду хоини миллате, ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ бисёр бале ғаразноку найрангботона мекунанд. Яке аз онҳо зодаи шаҳри Панҷакент Тағоев Муҳаммад Фатуллоевич ва дигар аз хоини миллат Холов Шоҳраҷаб, ки зодаи Ҷаводи Шинг аст. Эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ба гапҳои онҳо бовар накунанд ва чизе, ки онҳо дар сомона менависанд, дар поёни ҳамон гузориш ҳатман вокуниши худро ирсол намоянд. Ва имрӯз, чӣ хеле ки устод шумо қайд кардед, мо тасмим гирифтем, ки гурӯҳҳои ман шахс, бале, гурӯҳҳои тарғиботиро мукаммалтар намоем. Шахсҳое, ки сухан гуфта метавонанд, нотарс ҳастанд, ҷасур ҳастанд, бале, барои ҳастанд, бале, ҳамон онҳоро ҷамъ намуда, муқобили ҳамон гурӯҳҳои террористӣ як вокунишҳои хубро омода созем. Ташаккур. Ҷӯрабой Ҷӯразода, ба ҳамин идораи нотариати давлатии шаҳри Панҷакент бештар мардум бо кадом масъалаҳо муроҷиат мекунанд? Оё ҳамин мардуми мо, шаҳрвандони мо аз ҳамин қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон пурра огоҳӣ доранд? Ҳамарӯза фаъолияти идораи нотариалии давлатии шаҳри Панҷакент аз қабули шаҳрвандон ва гузарондани ҳар гуна амалиётҳои аҳамияти нотариалӣ дошта иборат буда ва шаҳрвандон ҳамарӯза барои гирифтани ваколатномаҳо, тасдиқи шартномаҳои ҳадя, хариду фурӯш, бегуна намудани амвол, ҳамчунин барои гирифтани мерос, шаҳодатномаҳои ҳуқуқ ба мерос аз рӯи қонун ва тибқи васиятнома муроҷиат менамоянд. Албатта, нисбати солҳои пешин дарк карда мешавад, ҳис карда мешавад, ки шаҳрвандони мо хеле ҳушёр ҳастанд, баъзе моҳиятҳои қонунро дарк мекунанд ва моҳиятҳои қонун низ аз тарафи мо ба онҳо фаҳмонида дода мешавад. Ҳамчунин яке аз, гӯем, прогресс, тағйироте, ки имсол дар саросари ҷумҳурӣ фаро гирифт, ин пардохти ғайринақдӣ мебошад, ки аз 1 июли соли ҷорӣ ба ҳамаи мақомотҳо, ба ҳамаи корхонаҳо дастур дода шуд, ки пардохтҳои худро тариқи ғайринақдӣ ба роҳ монанд ва ин дар идораи мо ҳам ба роҳ монда шудааст ва ин хеле кори шаҳрвандонро осон менамояд ва аз такудавҳои зиёд ё аз, мисол, гирифтани вақти зиёд ин ба онҳо хеле осонӣ меорад ва корҳои онҳо хеле тез ба анҷом мерасад. Ва ҳоло боз дар ҳамин рафти корбарӣ, рафти фаъолияти ҳаррӯза ба ҳамаи мардум бо истифода аз соли маърифати ҳуқуқӣ ва пешрафти қонунгузориҳо ва тағйиротҳои ҷорӣ ба онҳо корҳои фаҳмонидӣ гузаронида мешавад. Ташаккур. Фарид Амонзода, дар фароварди ин барнома ба мардум чӣ муроҷиат доред, ки дар соли маърифати ҳуқуқӣ чӣ роҳҳоро бояд анҷом диҳанд? Ман пеш аз ҳама миннатдории худамро ба роҳбарияти Садо ва Симои шаҳри Панҷакент, ба шумо, устоди муҳтарам, мерасонам, ки ҳамин барнома пеш аз ҳама ташкил кардед, моя даъват намудед. Ба тамошобинон гуфтанӣ ҳастам, ки моддаҳое, ки дар қонуни мазкур, талаботҳои моддаҳое, ки дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, талаботҳошро иҷро намоянд. Тибқи талаботҳо ҳамин ҷашну маъракаҳое, ки ҳаст, бояд дар доираи қонун, дар доираи қонун гузаронанд. Ташаккур. Ҷаншо Нурулло, шумо чӣ андеша доред? Ба мардум бо кадом суханҳо муроҷиат мекунед, ки имрӯз мо бояд маърифати худро баланд бардорем, ҳуқуқҳои худро шиносем, ватанамонро дӯст дорем? Бале, устод, дар анҷоми сухан ба кулли мардуми шарафманди Панҷакент рӯй мебиёрам. Бо эҳтироми хоса чунин мегӯям, ки имрӯз рӯзи номус аст, рӯзе ки бояд мо барои манфиати миллат, барои эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ саҳми мондагори худро гузорем. Ва як ишора мекунам, ки агар мо шаҳрванди комилҳуқуқи Тоҷикистон бошем, ин рисолати мо бошад. Сохтани ватан ин масъулияти шаҳрвандии мост. Агар як санги ватанро дар роҳ гирифтӣ, ин саҳми ту ба пешвози 35-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ва хоҳиш мекунам, ки маданияти шаҳрдорӣ ва аз партофтани партовҳо дар кӯчаҳу хиёбонҳо худдорӣ кунанд, зеро ҳазорон сайёҳон, ки шаҳри бостонии Панҷакент шаҳри сайёҳист ва мавзеъҳои бисёр зебои сайёҳӣ дорад, ворид мешаванд ва аз урфу одатҳои мардуми мо дидан мекунанд. Ва шавад, ки сайёҳон бо як рӯҳи баланди идона ва бо як ахлоқи ҳамидаи баланди сокинони шаҳри Панҷакент бархурдор бошанд ва номи шаҳри моро то ба ҷаҳониён муаррифгар бошанд. Ташаккур. Бинандаҳои азизу арҷманд, ин барномаи мо Дар арафаи яке аз санаҳои фархундаи таърихӣ, 33-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва намоиш дода мешавад, ки ман иштирокчиёни ин барнома, тамоми шумо тамошобинони арҷманд, мардуми Тоҷикистони азизро бо ин рӯзи фархунда табрику муборакбод мегӯям ва итминони комил дорам, ки мардуми мо аз истиқлолияти давлатии мо ифтихор мекунанд. То ин санаи фархунда сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент барои боз ҳам ободу зебо, тозаву пироста намудани ин хиттаи таърихии Тоҷикистон саҳми арзандаи хешро мегузоранд. Ба ҳамаи шумо ташаккури зиёд. Дар хотима ба шумо тансиҳатӣ, хонаи обод, бахту саодат таманно дорем. Мо бояд ҳамагон аз ин ватани зебо ифтихор кунем ва онро дӯст дорем. Ташаккур.